Ассалому алейкум дӯстони азиз, умедворам хуб ҳастед. Ғолибони 2025 Муҳаммадтв машиник. Бо диққат гӯш кинед. Ҳамун ҷое ки занг тозагиан как бута шумо мошин бурд кардагин, как бута 1 минута запис кинед рӯи экран. Барои ки 2-3 пас дар кортон мешава. WhatsApp Исоқов Аюб дар рӯи экран. Тавар мусулмон. Дар рӯи экран ғолибоне ки мошин бурд кардагиан 2022, 2023 то ҳозира мошинҳоро қабул кардаги нестам. 2024 аз шумора 2025 ту поёра менависем насиб боша ва ждат мекунем занги шумора. Занг мезанем, баъд мегӯем ки Исоқов Аюб Муҳаммадтв таҳдид кесае ки фалонтон кардагим, мошинтон наметам, гиҷои мерем бирем. Мо ждат дорем. Ғолибони тупоёи 2025 Муҳаммадтв машиник. Яҷон ташаккур ҳамватанони азиз. Барои БХТВ машиник бисёр корро мо анҷом додем. Насиб боша 1-2 рӯза дига мондагӣ аст.